Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хуб дӯстон, нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк монед, каналро дастгирӣ кунед дӯстон, зангулачаро пахш кунед то ин ки хонаҳои нав бохабар бошед дӯстон. Дар номерҳои поёнбудаи мо нашод реклама муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Рудаки, Ленинский район, шаҳраки Сомониён, кирпични кӯчаи Спитамен дӯстон. Ана ҳамин хонаи фурӯши сари роҳ на дӯстон. Тараф бошад тарафи кирпични, аз ин тараф бошад 300 метр роҳ, тарафи дасти рост гимназия аст дӯстон. Аз район то пеши хона дӯстон 2 километр роҳ, аз инҷо то мошинбозор 3 километр роҳ аст дӯстон. Мошинҳо ин тараф меояд, такси, маршрутка, мақсад ягон транспорт проблема нест. Пеши кӯча латоки об аст. Хонаи фурӯши анамин сари роҳ аст дӯстон. ҳозир дар омада поли маълумоти хонаро медиҳем то охири видеоро тамошо кунед дӯстон. хонаро баҳогузорӣ кунем. 5 аз 10 6 сотиқ замин, обши 4 дар хона 200 квадрат аст дӯстон. Документояш ҳамаш ҳаст. дар инҷо як хона, аввал ба навор мегирем дӯстон. Свет, об доимӣ аст, свето постоянӣ, обам ҳаст. сари роҳ да як хона, як зали калон. инҷо об, инҷо як ҷои киштикорӣ, дарахтҳои мевадиҳанда. ростаки меравем дӯстон. инҷо бошад як ҷои санузел, душевой ва ошхона, кухни. инҷо як хонаи дигар. хуб, як калидор, як хонаи калон зимнӣ. инҷо медавем дӯстон як тапчан, комнатаи дигар дар инҷо. ин сеюм хона буд дӯстон. чорум хонааш дар берун алоҳида аст. бе ремонт аст. инҷо веранд аст. чорум хона дӯстон отдельно кардагиан. шикатури холӣ. трезавояш ҳамаш пластик, нав кардагиан. хоб, аз инҷо ба навор мегирем дӯстон. ҷо ростак як ҷои гуфтем ки душевой аст, зимнӣ вариант кардагиан. инҷо бошад ҷои дидонхона, аловхона. инҷо ҷои кухни дӯстон.
ҳоҷатхона ва ҷои ҳезумхона дар ин тараф. аз тарафи дасти рост ҷои ҳоҷатхона, тараф бошад ҷои ҳезумхона. ҳавли ҳамвор аст. хуб дӯстон, хонаро дидем. як бор дигар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленский район, шаҳраки Сомониён, кирпични, кӯчаи Спитамен. аз роҳи аз район гуфтем 2 километр роҳ то дари хона дӯстон. аз пеши ана ҳамин дарвоза то мошинбозор 3 километр роҳ аст дӯстон. дар назди инҷо наздикиаш гуфтем гимназия аст дӯстон. об свет мушкилӣ нест. 5,6 сотиқ замин, 4 дар хона, 200 квадрат. нархи ин хона 450 000 сомон. боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 976 20 90 976 20 91 91. як номер дигар ватсап аст дӯстон. +7 985 71 70 590. ана ҳамин номери Русия ватсап аст дӯстон. хуб, раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон. дар номерҳои мо ватсап ҳаст 915 61 53 53. муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон.